тамошобинани азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо ане материала бори дигар нишон диҳам. Ин порсол беҳад хушрӯ савдо шудагӣ буд. Аз мода намерава. Бинед чӣ гули хушрӯ. Як нафар амҷа ҳамин чиза дораму. Фақат дар мо пайдо карда метавонед. Дархост кунем, мо доставка дохили Тоҷикистонда дорем. Шумо нависед дар анами WhatsApp. Ма доставкара мефаҳмонам. Нархи як либосаш 250 сомон ай. И порсол 300 сомон ам буда. Ҳози санги майдаи дизайн. Аз ин рости ма кирта кардагӣ ҳастам. Беҳад хушрӯвай, ҳам дар тобистон гарм намегира, ҳам ҳеч намешава. ҳангоме ки мешувӣ ҳечи намешава. Бинед чо хушрӯвак фасон. Ана баъд инора сангое ки дар хотир дошта бошед нав буромадагӣ ҳастанд. Ҳаминора якчанд паплини дига дазадагиянд. Хостум нишон диҳам. Ино нархошон чанд буд? 220. Ана ин ам дошт 220 сомон. Дараҷа чанд намуда? 220 сомон надора, 250 сомон дора. Вобаста аз сангошай. Ана ин амуд 250. Ана ин амуд 200 чанд? 20. Иш 220. Марҳамат. Хушрӯа. Ана ин амуд 250 сомон. баъд бойнаи ҳаст. Инаш 250 сомон. Дӯстони азиз, и 220, 250, 250. Як чиз дига дӯстони азиз, ана ин амуд 220 сомон ай. Дидед? И доингая. Ана баъд бо 300 сомона дорем турки. Ои 300 сомонара у видеода тамошо карда будед монанда ямида. Ози як маротиба дига 300 сомонаша нишон метам. Ина 220 сомона, ози меравем 300 сомонара нишон метам. Монандан шумо ҳамина вай накунед. Ана ин турецкишай 300 сомон. Диде? Хебини монанди мекунана. Хича тоқа бини агар хича тоқа бини гумон мекуни ки ҳаму як материалан. Некем дар асл иш дигарай. 300 сомон, ош 220 сомонай. Хулоса ҳам хе новинкаҳо ҳозир бо баюша нишон метиҳам. Ирам нишон додема. Ана ин хушрӯ 250 сомон. Дубайский паплин. Сангои атласои 1,5 мезадагиёра. Ҳозир дар паплинои дубайскию анам хеле дизайн истифода бурдастам. Барои нархошон камакак дигартаракай. Дӯстони азиз баъзан менависанд ки наход як паплин 250 я паплин 300 гуфта подписчи коним мо. Ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам. Тамошобинони азиз, паплинои 40 сомона, 50 сомонаи ҳам ҳастай, 100 сомонаи ҳам ҳастай. Вобаста ба анами вайшай. Нархошо нархгузорӣ аз рӯи мисол сифаташ, аз рӯи кадом истеҳсоли кадом давлатай, аз рӯи амино фарқ мекуна. Агар дар кор бошад, мисол ман аз паплинои арзоншам навор дорам, даромада тамошо кунед, бинед. Янами ино чанди? Ино бо гули новинка будай. 220 сомони иёш. И вайшам инам ин масалан ин паплин худаш паплини пиллагиай дубайскиш мегам. Лекин дубайский нест. Пиллагиай просто сифати худки аст. Дубайский мегана. Ана иҷада бо ҳастаем хе гулмайда. Як пашка санги ки мо ида мезанем 150 сомон места. Диде дӯстони азиз, анами моделда беҳад санг бисёр мерава. ҳами қолабода и қолабои 650 сомон, 750 сомон шолкора дар ин озиза дистиян. Набинед хеле санг нав буромад. ҳами сол мисол дар тобистон ҳами санг мода мешавад. Чӣ хеле ки порсол санги дизайн буромадагӣ буд, имсол санги анамхе қолаби анамхе плюс минус шидагӣ ҳаст. Ина ба фикр нишон дода будем. 250 сомона буд ба фикрам. Ина марҳамат. Ишам хушрӯе аст ки хулоса ҳамияи новинкаҳои мо метавонед заказ кунед, дархост кунед, мо доставка дорем. боқӣ саломат бошед. Бори дигар хайр.